салом дӯстони азиз, хушомадед ба сайру гашт. Ман Акмал Ҷумаев ва мо қарор дорем дар ҷумҳурии Хитой, аниқтараш дар девори бузургтарини ҷумҳурии Хитой. иншооти ҷаҳонии қадим аст, ки ба ҳазорҳо километр тӯл кашидааст. девор мисли риштаи азим вазнинии Хитойро бо ҳам мепайвандад. қариби китайский стена даем. Ну, кам это. Одамои китайҷо бибинем. Ҳама ба китайский стена рафтеста. Яки хориҷа бигем. Ҳамия худ монем. Дига ягон каса найдем, фақат то ё рафтеста. Хоб мем. Ина мо ба назди дарвоза пиёда рафтестем. Ҷада мумкин абдай мошин 5 дақиқа пас мерасем. ба шумо нишон медиҳем. Мо ба даромадгоҳи Бадалия расидем. Яъне инҷо девори Чин, девори дарозтарини Чин, Хитой. Бисёр туристое ки ба Пекин мебиёянд, аввал запретни городро мебинанд, ҷои императорҳоро. Баъд дуюм ба китайский стена меоянд. Касоне ки ба Пекин мебиёянд, инҷоро намебинанд ва ё Пекин омадагӣ ҳисоб намешаванд. Рафтем. намунаи билет барои инҷо даромада. инҷоро девори Чин меган. Таърихи инҷо зиёда аз 5000 сол ҳаст. Тамоми халқи Хитой инҷо тамошо мебиёянд, барое ки мехоҳанд ки таърихи худро хубтар донанд. Марҳамат. девор ҳамчун як қатор истеҳкомҳои дар сарҳадҳои шимолии давлатии қадимии Хитой сохта шуда буд. бадтар сулолҳои дигар онро дар шакле ки мо имрӯз медонем сохтаанд. охирон қаторҳои девор дар асри 15 сохта шудааст. дарозии девори Чин 21 000 километр мебошад. дарозияш аз шимоли Чин то баҳри Зард аст. ин аз ҳама калонтарин иншиоти дастисоз дар дунё аст. 10 миллиард ғишти пухтаро дар ин девор истифода бурдаанд. аз тарафи шимоли девор муғулҳо бо номи Хуну буданд. аз тарафи ҷануб бошад хитоиҳо. тарафи шимол бисёр хунук буд ва соҳилнокияш кам буд. барои ҳамин муғулҳо тарафи Хитой меомаданд барои ғоратгарӣ. аз ин ҳисоб ба аз тарафи Хитой деволро сохтмонашро сар карда буданд. инҷо ҷои аскарои Чин буданд. хай дар нош медорем ки дар ҷо хом мекарданд. дар ин ҷо хом мекарданд. дар ин тараф аз поёни ҳамин девор душманон меомаданд ва вайҳо давлати худро ҳифз мекарданд. чӣ хел вайҳо дар биёбони шимолии Хитой ин қадар деволи сангин
ва бо ғишти пухта бардоштанд. олимон кафш карданд ва ба хулосае омаданд ки аз аввал девори хитой бо хоку чӯб сохтаанд ва девори ӯ баландияш 6 метр будааст. девор то пойтахти хитой пекин 80 километр аст. баъд аз чандин солҳо гузаштанд 1150 сол муғулҳо аз девори баланд гузашта тарафи пойтахти хитой пекин ҳаракат карданд. муғулҳо ин деворро кӯчонида гузаштанд ва подшоҳи ҳамон давраи хитой нақшаи навро ба уҳда гирифта аз болои деволи кӯҳна, деволи сангин ва ғишти пухта сохтмонашро сар карданд ки дигар ягон муғул гузашта натавонад ба давлати онҳо. аз ду тарафи девол ва болояш ғишти пухта, даруни он бошад барои бақувватии девол сангҳоро тӯб карда рехта буданд. аз ҳамин сабаб девол аз даврони қадим то даврони мо истодааст. баландии девол 7 то 12 метр мебошад. паҳмии он 5 метр мебошад. дар он ҷо ҷои хоб ва суроғи барои ба душманон ҳамла кардан аст. деворро кӯшиш мекарданд ки танҳо дар баландиҳои кӯҳҳо сохта давом дода раванд ки душманонро осон дида шавад. ҳар 150 метр манораҳои посбонӣ сохта буданд. зиёда аз 15 000 манораҳои посбонӣ сохта буданд. се километр аз девол дур тамоми растаниҳо бурида шуда буданд. мудофиаи самараноки қисмҳои иловагӣ сохта шуданд. девол монеаи ҷиддӣ буд. сохтмони азими девол мушкилоти нав гузошт. барои посбонии он 1 миллион нафар лозим буд. дар чунин манора аз 20 то 30 ҷанговар ҷойгир буданд. дар сарчашмаи ибтидоии асри 17 гуфта мешавад бар ҳар 1 километри девол 120 ҷанговар дошт. вақтои пеш бисёр одамо пиёда мебаромаданд. ина 2 соли охир канатне дарога кардагия ва одамое ки пиёда баромаданӣ нахоҳанд ба ҳамон тараф мебароянд. мақсад он қадар монда намешаванд ранги мо навдидем он тарафа. агар бинем кӯшиш кунем ба ҳамон якбора пӯяд мефароем.
باز من میخوام که خلق همین خطای میپرسم که همین تاریخی همین کیتایسکی استینا چند ساله باشد. بیا.大哥，可以吗？我们有一个问题呢。现在我们不知道，就是这个地方的历史多少年的？多年的？明的，几百年。这个地方多少年？对，这地方大概有几百年。我们听过了是5000多年的历史呢。不，这个没有，这是明代的。明代，他们重新修的是吧？这边是吧？从那边。那边是北，那边是北边，这边是南边。好的，谢谢你们了，拜拜。باز من سوال دادم که مثال تاریخ چند ساله داره اینجا و گفتن که تاریخ 200-300 ساله داره بعد از ریمونت ایجاد برقرار کردن این جای تاریخی برای همین من پرسیدم که چند ساله تاریخ کهنه گفتن بیش از چند هزار سال پورا یا هم ندانستن برای اینکه تاریخ رو ممکن خوندگی نیستن یا که ممکن دونن نخواستن معین کنن به خاطر همین خاصیه که گفتن ما فهمیدیم تخمینا چند هزار ساله تاریخ دارد. این طرف شهر است. طرفی که نیاز ما میبینیم این طرف شهر است. طرفی که از دیوار اون طرف است جایی که هجوم میکردن. این دیوارها را از ترس منگولا ساختگی هستند. با گفتی آدمانی همین دولت. айпо нигоҳ мекунӣ фикр мекунӣ ки ҷа хеле осона биромадан ҳақиқатан ҳам сахт монда мешӣ барои ин ки баланди бадай хеле монда ин одам оз мебинӣ гӯшта мондан ишкам сер кардисан ки тоҷара гӯшта мондиян мо чӣ надорем ки бихӯрем байр аз об ҳои боло бирем ку чӣ гап меша ман фикр мекунам ки тахминан ҳар як 2 метр баланд 1 метр фарқ мекунад баландӣ احساس میکنی که آنقدر بلند نیست نه که وقتی که میبروی بلندی را بحث میکنی این ما با کلای همه بلندترینش بر اومدیم چه شما میبینیم بسیارتر در همینجا صورت میگیره буни танҷама мо инро харидем ва навистем сайру гашт ин хотира мешавад ба касе ки обуна аст ва комментари хуб менависад мо ба он равон мекунем имрӯза сайругашти мо дар шаҳри Пекин дар ҷои тарихиаш девори чин ба анҷом расид. бо шумо буд Акмал Ҷумаев ва Ёров Ҳасан. бо сайругашт бошед. хайр, худоҳофиз.